ҷуфти дигар ба майдони рақобат омаданд. ин навбат дар вазни то 65 килограмм. хуб дӯстони азиз, вазни то 65 кило дар ҳоле ки оғоз шуд ва ин марҳилаи нимфинал аст. яке Артем Штурбабин, дигаре Суҳроб Боқиев. ду тан аз паҳлавонони бисёр ҳам арзанда. дасти дӯстӣ афшурданд ва акнун ин нерӯсанҷӣ оғоз меёбад. ҳамлаи нахуст аз самти Суҳроб Боқиев ба назар мерасад. бубинед, гиребонро қавӣ дошта гирифт ва фишорҳои иловагӣ барои ин доштан боис гардонид ки як ҳамларо пеша кунад. вале аз хати ҳамла Артем Штурбабин дуртар монд. ба ҳамин тартиб ҳоло нақшаи аввалини Суҳроб Боқиев натиҷа надод. лаҳза барои мавқеъгирӣ ҳама хомӯшанд, ҳама дар таваҷҷӯҳи ҳамин гилем, чун ду тан аз паҳлавонони қавӣ ин навбат нерӯ месанҷанд. мавқеъияти дигар боз ҳам мавқеъгирӣ ва боз ҳам аз гиребони рақиб устувор мегирад. Суҳроб Боқиев эҳсос мешуд ки ба воситаи худ Штурбабинро партов кунад, вале ҳоло боз каме дигар намуд вонамуд мешавад тарзи истодани Суҳроб ва ба ҳамин тартиб анҷом ёфт. довари марказ Зокир Солиев ҳоло гирет мегӯяд. вай бубинед чӣ гуна ҳолати диданӣ ва дигарбора бинандаҳоро низ дар майдон боз ҳам ҳушёртар кард. ду по самти ҳаво хест ва қариб буд ки Штурбабин ба замин душона биғалтад. боз ҳам Суҳроб Боқиев инҷо кӯшиш мекунад. самти худ мекашад рақибро ва мавқеъгирии хуб тариқи китф як ташкили партофт кард, вале ҳоло он мавқеъият барои анҷом додани он оғоз номуносиб буд. вале инҷо арзёбӣ намегардад партофт, дар ҳоле ки каме наздик буд ба бадан ё аз самти мо ҳамин гуна намуд. ба ҳар хотир идома меёбад. боз ҳам кӯшиши дигар. бубинед ки бисёр хавфнок аст Штурбабин низ.
дар як ҳолати заъф метавонад ки аксулҳамла кунад. аз ин лиҳоз бояд ки хуб ҳушёр бошӣ дар муқобили ин паҳлавон. ҳоло акнун ангеза мегирад ва ба ҳамла меравад Штурбабин. танҳо ақибравӣ кард Суҳроб ва танҳо муқовимат ва зиддият нишон дод. Штурбабин акнун ду огоҳӣ дорад. хуб буд ин лаҳзаам ва дигар бора аз самти дигар тариқи китфи рост хост партофт кунад ва дигар бора аз самти чап якпаҳлӯ рақибро ҷониби худ кашид. вой ой инҷо акнун бечуну чаро имтиёзи паҳлӯ бахшида мешавад ба Суҳроб Боқиев. дигар бора ин лаҳзаро дарҳол хуб мо мебинем хуб ан ҳамин гуна буд ин партофт ва албатта ки арзёбӣ мегардад. то интиҳо бештар аз 1 дақиқа мондааст. Суҳроб набояд муқовимат кунад, балки худ низ дар ҳолати омодабош ва ҳамлаофар бошад. вагарна Штурбабин ана ҳамин гуна ҳолатҳоро хеле хуб истифода мекунад ва ба рақиб фишор пайдар фишор меорад. издиҳоми зиёди мухлисон дар нишаст ҷойгоҳи ин майдон ба назар мерасад. ҳатто аз нуқтаҳои дуртар низ тамошобинон нишастанд ва ба ифтихори ин паҳлавони номовар каф мекӯбанду овоз мебароранду аз ҷо бармехезанд. аҳсану офарин Суҳроб Боқиев. ва ба ҳамин хотир ҳамаро ба шуру шавқ хезонд Суҳроб Боқиев ва як танбеҳ ҳам гирифт. бубинед ҳолати бисёр мураккаб барои Суҳроб Боқиев фаро расид ва дар ҳоле вақт ҳоло кофӣ аст. Суҳроб бояд ҳушёртар бошад, чун тантана аз бурд ва истиқбол аз ғолибият паси чанд сонияи дигар аст ва бубинед дигар бора рақибро ба замин мениҳад. довари марказ бадан арзёбӣ кард ва дигар бора бо машварати ҳамкасбонаш ки аз ду зовияи дигар доварон ин нерӯсанҷиро ҳакамӣ мекунанд, он бадан барканор шуд. сонияҳои охир ва акнун Суҳроб метавонад истиқбол аз ғолибият бикунад ва ин чархиши бисёр ҳам олӣ ҳамагиро ба по хезонд. аҳсану офарин Суҳроб Боқиев тавонист ки ин навбат як шоу барпо намояд дар макони баргузории мусобиқаи бошукӯҳи гӯштингирии Данғара. акнун барои рақиби худ дар финал Суҳроб ба канори майдон меравад. ин навбат барои роҳ ёфтан ба финал ва рақиб шудан ба Суҳроб Боқиев ҷуфти дигар рӯи гилем омаданд. бубинед дигар бора ҳолати такрориро бисёр ба маврид буд. инҷо кори ҳамкори мо ҳам аз саҳнаи такрорӣ нишон дод. олӣ буд албатта.
то рафт ин чорабинӣ шукӯҳи бештар касб мекунад. вазни то 65 ҷуфти дигар барои ба даст овардани роҳхат ба финали ин мусобиқа Сорбон Латипов хилъати сабз пӯшидааст. дар баробари ӯ Хайрандеш Муродзода бо яктаки сафед рӯи гилем аст. ин шӯрушавқи Суҳроб Боқиев буд ки ҳама тамошобинон ва иштиёқмандони гӯштинро ба